рақобатҳо дар доираи мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштини ҷудо миёни наврасон дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон идома доранд. Дар мусобиқоти мазкур имрӯз 3 варзишгари тоҷик низ ҳунару маҳорати худро нишон доданд. рақобатҳо дар доираи мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштини ҷудо миёни наврасон дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон идома дорад. дар рӯзи сеюми мусобиқа се паҳлавони навраси тоҷик Озодӣ Носиров ва Сунатулло Лоиқов дар вазни 81 кило ва Ғаниҷон Ғаниев дар вазни 73 кило ба рақобат пардохтанд. Паҳлавони кишвар Сунатулло Лоиқов дар вазни 81 кило дар вохӯрии аввали худ аз ҷудочии навраси Сербия Милҷан Радулҷ шикаст хӯрд. ҳамзамон дар ин вазн намояндаи дигари Тоҷикистон Озодӣ Носиров низ дар майдондории аввалаш аз ҳарифи украинии худ Никита Балт мағлуб гардид. дар рӯзи сеюми мусобиқа яке аз ҷудокорони наврасу умедбахши кишвар қаҳрамони Осиё Ғаниҷон Ғаниев дар вазни 73 кило дар даври аввал озод буда рақобати дуюми худро бо намояндаи Украина Вадим Леонтиев анҷом дод. дар нафасҳои аввали рақобат Ғаниҷон Ғаниев ин ҳарифи сарсахти худро бо иппон шикаст дода ба даври сеюм роҳ ёфт. дар даври сеюм Ғаниҷон бо ҳамтои худ аз Кипр Шакос Панагиотис нерӯозмоӣ намуд. дар ин вохӯрӣ низ ӯ рақибро бо усули лат додани даст мағлуб намуда роҳи худро ҷониби даври чорякниҳоӣ ҳамвор намуд. барои роҳхати даври нимниҳои паҳлавони тоҷик бо варзишгари турк Мусо Симсек дидор намуда мутаассифона мағлуб гардид. Ғаниҷон Ғаниев дар рақобатҳои тасаллубахш низ аз ҷудочии Озарбойҷон Вугар Толибов шикаст хӯрда аз идомаи сабқатҳои қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштии ҷудо миёни наврасон маҳрум шуд. мутаассифона паҳлавонони тоҷик рӯзи сеюми мусобиқаи чемпионати ҷаҳон миёни наврасонро низ бе медал ҷамъбаст намуданд.